Ҷашни Тиргон дар қатори Наврӯзу Меҳргон ва Сада аз кӯҳантарин ҷашнҳои мардумони эронитабор ба шумор меравад. Ин ҷашн дар рӯзи 13 моҳи тир, ки он рӯзро низ тир меномиданд, баргузор мегашт. Чӣ тавре ки шоир Шамсӣ Фахрӣ навиштааст: ба рӯзи тиру маҳи тир азми шодӣ кун, ки аз сипеҳр туро фатҳу нусрат омад тир. Мувофиқи ҳисоби ё солшумории қадими мо дар тобистон моҳи Тиргон медарояд. Тиргон аз ҳамон даврае ворид мешавад, ки ба 21 ё 22 июн рост меояд ва рӯзи дарозтарин аст. Инҷо яъне хуршед ба ё офтоб ба бурҷи Саратон ворид мешавад, аз Ҷавзо ба Саратон ворид мешавад ва нуқтаи олӣ ҳаст, ӯро Фалакулбуруҷ мегӯянд. Ин моҳи Тиргон аст. Моҳи чорум ба қавли Абурайҳони Берунӣ ду нуқтаи Фалакулбуруҷ аст. Яке нуқта дар тобистон ва дигаре дар зимистон. Ва ҳисобам аз ҳамон сар мешавад, ки аз ҳамон лаҳзаи исти, як лаҳзаи исти шартии хуршед дар тобистон. Ва бо ба ҳамон ҷо ки баргашт омад, сол пур мешавад. Мо ду нуқтаи баробарӣ дорем ва ду нуқтае ки тафриқа доранд дар шабу рӯз. Тобистон, чилаи тобистон шурӯъ мешавад аз 21 ё 22 дар моҳи Тиргон. Дар мардум ӯро мегӯянд, ки офтоб ист, як лаҳзае ё нуқтаи олие ки хуршед гӯё қарор дорад. Ин албатта аз назари фаҳмиши мардум аст, аз назари астрономӣ каме дигаргуна аст. Агар ҷашни Сада марбут ба зимистон бошад, Наврӯз иди баҳорӣ ва Меҳргон дар тирамоҳ ҷашн гирифта шавад, пас Тиргон ҷашни тобистонаи мардумони эронитабор аст. Дар солшумории ниёкони мо ҳар рӯз номи махсусе дошт, ки 12 тои онҳо бо номи моҳҳо айнан як хел буданд ва ҳар вақте ки номи моҳу рӯз ба ҳам мувофиқ меомаданд, мардум онро ҷашн мегирифтанд. Дар ҳамин моҳи Тиргон бо рӯзи Тиргон ҳаст. Рӯзи 13 моҳи тирмоҳ Тиргон ном дорад. Тир моҳ аст ва Тиргон ҷашн. Вақте ки ҳамон рӯзи тир бо моҳи тир якҷо мешавад, ҷашн гирифта мешавад. Яъне дар тирмоҳ рӯзи 13 ё 14-аш тирмоҳ аст. Яъне рост меояд ба 3 ё 4 июл. Моҳи тирмоҳ аз назари хосият худашро маълум мекунад. Масалан, ҳаво андаке тира мешавад, метавонад ки борон биборад. Ҳатто дар ин бора мо маълумотҳое ҳам аз сарчашмаҳо дорем. Байҳақӣ менависад, ки дар ҳамин шабу рӯз аввал яке андаке борон борид дар асри аввали асри 11 ва якбора борони шадиде доир шуд. Дар мо низ ҳамин соли гузашта ҳамин чиз мушоҳида шуда буд дар моҳи тир ва дар ҳафтае ки тирмоҳ ворид мешавад. Яъне чизҳое ҳастанд, ки ба таърихи хеле кӯҳани мо тааллуқ доранд ва шояд ҷашни Тиргон ба аввалин ҳукуматдории пешдодиёни мо рост биёяд, аслан ки ин низ хосияти табиӣ дорад. Ҷашни Сада ба оташ, Наврӯз ба замин, хок, Тиргон ба об ва Меҳргон ба рӯшноии осмон иртибот доранд. Зеро мазҳару пайдоиш ва ҷавҳари ин ҷашнҳо ба чор унсури муқаддас мепайванданд. Тир номи эзади борон дар мифологияи Эрони бостон буда, дар Авесто дар шакли Тиштайра, дар паҳлавӣ Тиштар ва дар форсии навин бо номи Тиштар ва Тир зикр шудааст. Вазифа ё хешкории Тиштар об гирифтан аз дарёи Фарохкард ва онро дар шакли борон резонидан ба заминҳои аҳуроӣ мебошад. Тиштра инчунин номи ситораи рахшонтарини осмон буда, бо номи ситораи Сириуси юнонӣ ҳамреша аст. Бояд ҳар кас дарк кунад, ки чор ҷашне ки мо дорем, ҳамаш ба ҳамон чор унсур дар иртибот аст. Бибинед, ҷашни Наврӯз оташу бод аст. Беҳуда Ҳофиз намегӯяд, ки зикӯи ёр меояд насими боди наврӯзӣ. Тиргон вобаста аст ба боду об, Меҳргон ба обу хок ва Сада ва хоку оташ. Яъне ин чизҳое ҳастанд, ки мардуми мо фаҳмида ҷобаҷо карданд. Тир ҳамон чизе ки рост аст, чӯби рост аст, тирам аз ҳамон гирифта шудааст. Ҳаракатҳои он низ дар мардуми мо ишора мешавад. Мегӯяд тирворӣ буда ба ҳамин монанд чизҳо, яъне доранд. Мо гапҳои зиёде дар ин маврид дорем, вале дигар паҳлӯе ки дорад, гузаштаҳои мо хеле хуб медонистанд низоми кайҳоншиносиро. Тир ситора ҳам ҳаст. Тир дар адабиёти мо ситора аст. Инро дар адабиёт бо номи ситораи Тиштар мегӯянд. Ситораи Тиштар. Тиштар ин эзиди борон аст. Чун ки гуфтам ки дар ҳама, албатта бояд мушоҳида шавад, ки дар ҳамин моҳи Тиргон борон мезанад, жола мезанад, селам меояд. Ситораи борон аст, ситораи об аст, ки дар осори ки ҳам ҳаст, дар осори Рӯдакӣ ҳам ҳаст ва дар осори бисёре аз мардуми дигар. Дар қиссаҳои эронӣ чунин оварда мешавад, ки дар ин рӯз дар мавзеи Табаристон Манучери пешдодӣ аз Афросиёб шикаст хӯрд ва барои тақсим кардани қаламрав шарте пеш гузоштанд. Яке аз паҳлавонони эронӣ бо номи Ораши Шевотир ба болои кӯҳи Дамованд баромад ва бо тамоми нерӯи худ камонро кашида худ пора пора шуд, аммо тире ба тамоми суръат ба сӯи дарёи Ҷайҳун партоб кард. Тир бо шасти баланд аз субҳ то нимарӯзӣ парвоз карда, ниҳоят ба тани як дарахти бузургу ғафз дар соҳили Ҷайҳун фуруд омад. Аз ҳамон ҷой нишасти тир марзҳои Эрону Турон муқаррар карда шуд. Дар мардуми мо ибтидои моҳи июл ҷашни Тиргоҳ аст. Ин таърихи хеле кӯҳан дорад. Масалан, як чизаш ҳамин аст, як мақоле дар миёни мардум аст, ки мақоли тақдир асту камон тадбир. Тир тақдир асту камон тадбир. Гумони ман ҳамин дар ҳамин нуҳуфта аст ҳамон ривояти бузурге, ки вақте ки Афросиёб ба Эрон ҳуҷум овард ва қисмати афзони сарзамини Эронро гирифт. Ин Эрони ғарбӣ дар назар нест. Эроне ки имрӯз бо номи Хуросон шинохта мешавад, масалан аз Нишопур, Балх ин тараф ҳамин минтақаи бузург аст. Чаро ки мардуме ки мо мегӯем ориёиҳои кӯчгард бо сарварии Афросиёб, онҳо низ туронӣ ҳамон мардуми мо ҳастанд, яъне мардуми ориёӣ ҳастанд, фақат онҳо рамадор буданд, мардуми боқимондааш зироаткор буданд. Яъне ҳамин тир тақдир асту камон тадбир ба ҳамон ҳуҷуми Афросиёб рост меояд, ки ҳамин минтақаро гирифт ва кӯшиш шуд дар атрофи он ки ҷанги миёни Манучеҳр ва Афросиёб шурӯъ шуд. Хеле ҷанги тӯлонӣ шуд, аҳволи мардум бад шуд ва ба як хулоса омаданд, ки сарҳада муайян кунанд. Манучеҳр гуфт, хоҳиш кард, ки биё тақсим кунем. Гуфтанд, ки фақат ба андозаи партоби як тир. Дар он вақт Орашро даъват карданд. Ораш либос аз бадан кашид ва тирро гирифт. Гуфт, ман медонам, ки ман баъд ин ҳалок мешавам, вале тирро афканд. Ва мегӯянд, тақрибан дар ҳудуди имрӯзаи Қундуз афтид, ё ки дигарон мегӯянд дар ҳудуди имрӯзаи Келиф, ин дар ҳудуди имрӯзаи Туркманистон ба ин ҷо афтид. Чаро тир камон тадбир шуд? Яъне бо ҳамин ҳолат вақте сарҳад муайян шуд, мардум ба сулҳ расиданд. Абурайҳони Берунӣ дар Осорулбоқия ин ривоятро зикр намуда, маълумоти зеринро илова карда навиштааст: номи ин рӯз Тир аст, ки уторид бошад ва он ситораи нависандагон аст ва дар ин рӯз буд, ки Ҳушанг номи бародари худро бузург гардонид ва деҳқанату китобат як чиз аст ва ин рӯзро аз роҳу ҷалолияту аъзом ид гардониданд. ва дар ин рӯз Ҳушанг мардуми дунёро амр кард, ки либоси котибӣ бипӯшанд ва деҳқононро низ ба ин кор амр кард ва аз ин рӯз мулуку деҳқонону мӯбадон ва ғайри эшон низ ин либосро пӯшиданд. Мо моҳи тир мегӯем ва ба сайёраи Уторид як чиз ҳастанд. Агар ҳар дина мегӯем, чӣ аҳамият дорад ин моҳ ва ин даврон? Аз он иборат аст, ки инро ситораи Уторидро ё Аторуд мегӯянд, ё Уторид мегӯянд, Сатурнро моҳи нависандагон мегӯянд, моҳи адибон мегӯянд. Ба хотири он мегӯянд, ки Ҳушанг кашофи оташ аст. Дар як вақт ӯ ҳам кашофи ҳамин ҷашнам ҳаст. Ва мегӯянд, ки ҷашни Тиргон ҷашни деҳқонат аст, деҳқонӣ ҳаст. Ва ба бародараш вазифа муқаррар кард ва гуфт, ки хату навиштанро биомӯзед. Барои ҳамин ду чиз ба иди Тиргон дар иртибот аст, ба моҳи тир дар алоқамандӣ ҳастанд. Яъне ёд гирифтан, ёд гирифтани хат, навиштан ва пайдоиши аввалин ишораҳо ё ки аввалин китобҳо. Яъне мегӯянд, ки моҳи адибон аст. Ин чизи хеле муҳиме барои мардуми мо. Он чизе ки ман гуфтам, айнан дар Хоҷа Муҳаммади Байҳақӣ омадааст, ки рӯзи сешанбе нуҳуми моҳи Раҷаб, ин тақрибан соли 1031 милодӣ ҳаст, миёни ду намоз боронаки хурд-хурд меборид, чунон ки замин таргуна мекард ва гурӯҳе аз галладорон дар миёни руди Ғазнин фуруд омада буданд ва то ва говон бадон ҷо бидошта. Вале якбора борони сахт шуд ва ҳамаи ҳамон гову ҳамон чарогоҳ ва биноҳои зиёдеро бурдин рух дод. Дар гузашта дар рӯзи Тиргон дар байни ақвоми эронӣ маросими дигаре бо номи обрезгон баргузор мешудааст. Дар замони шоҳигарии Пирӯзи Сосонӣ ниёи Хусрави Анушервон дар Эрон 7 сол хушксолӣ рӯй дода борон намеборид. Мардумону ҷонварон ва гиёҳон аз ин хушксолӣ маҳв мешуданд. Ин вазъро дида шоҳ Пирӯз фармон дод, ки дар оташкада барои даъвати борон ба ибодат пардозанд. Ниҳоят баъди 7 сол дар рӯзи тир борон борид. Ба хотири ин борони таърихӣ Пирӯзшоҳ амр намуд, ки ин рӯзро обрезгон ном гузоранд ва онро ҳар сол ҷашн бигиранд. Дар боби Тиргон ва моҳи тир тадқиқотҳо анҷом хӯрданд ҳам дар Тоҷикистон ва ҳам дар кишварҳои дигар. Мутаассифона то ин вақт камтар буд, вале ин шабу рӯз баъзе нуқтаҳое ҳастанд, ки аз мавҷудияти Тиргон гувоҳӣ медиҳанд. Масалан, як иде ки ба ин давра ҳам Берунӣ мегӯяд ва ҳам шахсиятҳои дигар мегӯянд, ман гуфтам, ки ин ҷашни об аст, ин эътимод бар об ҳаст. Ҳамин аст, ки дар ҳамин фасл маросими обпошон ба ҳамдигар обрезону обпошон ба амал меомад, мегузашт дар давраҳои пештар. Вале як муддат мо чӣ қадар ҳаводиси таърихиву ҷангҳоеро гузарондем, ки мардум аз гурезогурез дар ин чизҳо фаромӯш карданд. Вале ҳаст. Масалан, қимати ҳамин об дар ҳамин шабу рӯз аз рӯзи чила ки сар мешавад меафзояд. Масалан, дигар дар чила об ба ҳеҷ чиз зарар намекунад. Офтоб зада дар об медароед, ҷароҳат бардоштед бо об табобат мекунед. Яъне дигар ё шаб оббозӣ мекунед, ё рӯз оббозӣ мекунед, ҳеҷ ба қавли мардум об музир нест дигар. Ин чиз аз нишонаҳое ки дар мардуми мо ҳастанд. Тибқи ривоятҳо мардум бахусус дар фасли тобистон, айёме ки хушксолӣ меомад, айёме ки дар дараву кӯҳҳо гулу гиёҳҳо ба хазон мерасиданд ва мардум маҳтали об мешуданд ва ба кушодани ҷӯйҳои равон машғул мешуданд ва анамин кушодашавии ҷӯйҳо марбут ба ҷашни Тиргон аст. Яъне ки мардум аҳлона аз пайи бо ҳамун зоғнулу каланд, яъне бо дасташ об мекушод, ҷӯйҳои об мекушод ва ҳамин ҷӯйҳои об боиси фаровонҳосилӣ мегардид, яъне ки киштзорҳоро ба об таъмин мекарданд ва баъде ки ҳамин киштзорҳо ба об таъмин мегаштанд, мардум ба якдигар ба рӯи якдигар об мепошиданд. Яъне аз шодӣ, аз хурсандӣ мардум маъракаи ба ҳамдигар об пошиданро муҳайё мекарданд ва ҳамин обпошӣ ба мардум шодӣ сурур меовард ва маҳз боиси пайдоиши Тиргон мегардид. Муаллифи Зайнулахбор Абусаид Абулҳай ибни Маҳмуди Гардезӣ дар асари таърихнигории хеш оид ба расми зарфшиканӣ ва обтанӣ дар ин ҷашн байни эрониёни қадим ёдовар шуда, ривояти дигареро ҷиҳати пайдоиши он зикр намудааст ва андар Тиргон порсиён ғусл кунанд ва сафолинҳо ва оташдонҳо бишкананд ва чунин гӯяд ки мардумон андар ин рӯз аз ҳисори Офросиёб бирастанд ва ҳар касе ба сари кори хеш шуданд ва ҳам андар ин айём гандум ё мева бипазад ва бихӯранд ва гӯянд андар он вақт ҳама гандум пухтанд ва хӯрданд ки орд натавонистанд кард, зеро ҳама дар ҳисор буданд. Албатта ҳар як ҷашн ба худ муносиб расму оин дорад. Расми оинҳои Тиргон ин ба дигар обпошида хурсандӣ кардан, ба хонаҳо обпошида тоза кардан, либоси нав пӯшидан, зарфҳои кӯҳнаро шикастан, дар дарёю чашмаҳо ғусл кардан. Ин ривоятро Абурайҳони Берунӣ дар Осорулбоқия таъкид карда меафзояд ва чун дар вақти муҳосира кор ба Манучер ва эрониён сахту душвор буд шуда буд, ба қисме ки дигар ба орд кардани гандум ва пухтани нон намерасиданд, гандум ва мева хом мепухтанд. Бадин ҷиҳат шикастани зарфҳо ва пухтани меваи кол ва гандум дар ин рӯз расм шуд. Дар ин ҷашн эрониёни қадим даруну беруни хонаро об пошида меруфтанд, либоси тоза мепӯшиданд, сипас аз риштаи абрешимии ҳафтранг ресмоне ба шакли дастпона мебофтанд ва тиру бод меномиданд. Баъди 10 рӯз дар рӯзи бод онро кушода ба бод медоданд. Дар ин рӯз мардумони эронӣ аз хонаҳои худ баромада хурсандиҳо мекарданд ва якдигар об мепошиданд. Ҳоло ҳам дар баъзе минтақаҳои эронинишин ин оин бо каме тағйирот маъмул мебошад. Ин риштаи ҳафтранг тақлид ба рангинкамонест ки ба тир низ нисбат медиҳанд. Хони Тиргонро ороста дар он маводҳои аз гандуми нав даравида монда, меваҷотро монда бо хушу хурсандӣ гузарондан. Ва ин асосаш чи аст? Дар ин ҷо ба ҳам овардани мардум, сафарбар кардани иҷрои корҳои мавсимӣ. Яъне ҳадафи асосии Тиргон ин гирифтани ҳосили баланди зироатҳо ва саршор кардани заминҳо, гузарондани кишти такрорӣ. Албатта бо замони гузашта расму оинҳо тағйир меёбанд, такмил меёбанд. Имрӯз ману мо мебинем ки ҳама кишоварзони мо барои гузарондани кишти такрорӣ ҳама тарафа тайёрӣ дида истоданд. Тухмҳои зироатҳо зудрасро дастрас карда, заминро шудгоҳ карда, нурӣ андохта, барои тезтар гузарондани кишти такрорӣ ангорӣ тайёрӣ дида истоданд. Системаи обёридиҳиро таъмир карда, заҳбуру заҳкашҳоро тоза карда, барои таъмини риояи агротехникаи зироатҳои кишоварзӣ ҳаракат карда истоданд. Хурсандиовар аст ки бо супориши ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат ҳамасола ҷашни Тиргон бо роҳбарии Вазорати кишоварзӣ дар ҳама минтақаҳо, маҳалҳо бо шаҳомат мегузарад ва дар охир дар пойтахти азизому шаҳри Душанбе он ҷанбаст мегардад. Дар Мозандарон ҳоло ҳам расми 13 шаби тирмоҳ мушоҳида мешавад ки идомаи ҷашни Тиргон аст. Мардум шоми 13 тирмоҳ пас аз шустушӯи хонаву дар ва обтанӣ суфраи идона мекушоянд. Дар он меваю шириниҳо ва хӯришҳои гуногун мегузоранд. Пас аз тановули хӯрданиҳо аҳли хонавода бо девони Хоҷа Ҳофиз фол мекушоянд. Бачаҳо гурӯҳ гурӯҳ шуда дар кӯчаҳо суруду таронахонӣ мекунанд ва ба дари хонаҳо рафта ин ҷашнро табрик мекунанд. Аз хонаҳо ба онҳо меваю шириниҳо медиҳанд. Мисли ҳамаи идҳои дигар дар ҳамин шабу рӯз албатта либоси тоза мепӯшиданд, либосҳои сафеду оҳорӣ мепӯшиданд, сурх мепӯшиданд. Занҳо дустчолаву сечола мекарданд ва духтарон албатта майдабофӣ мекарданд ва ҷамолак пайваст мекарданд дар он ҷо. Дигар чизе ки то ин шабу рӯз мондааст дар мардуми мо як суруди бисёр зебо аст, ки аз назари ман, албатта ман намедонам ки дигарон чӣ мепазиранд ина. Агар моҳи қисмат кардани маҳсулоти нахустини ҷаву гандум бошад, дар кӯҳистон вақте мардум ҷамъ мешуданд, суруди мандоғ мехонданд. Мандоғ дар инҷо дуруст мегӯяд: гандум лолае миёни гандум лолае, ошиқ шудаам ба духтари қирғоле. Ҳамин мандоғ суруди Тиргон аст, ки мо ина фаромӯш карда будем, ки намедонем ба кадом давра, барои ки ҳамун давраи даравидани ғаллаву ҷав аст. Ҷав пештар мепазад, гандум дертар. То оне ки гандум мепазад, мардум аз ҷав истеъмол мекунанд. Бисёр тез мерӯяд ҷав. Дар байни тоҷикон дар иртибот ба об, боронталабию қатъи боду борон ва жола бовару эътиқод ва расму оинҳои қадимӣ кам нестанд. Маросими ашаглон, сусхотун, чилахотун дар манотиқи мухталифи Тоҷикистон то ба солҳои наздик барои даъвати борон иҷро мешуданд. Дигар хосиятҳое ки ба ҳамин шабу рӯз дахл дорад, ин ҷашни ашаглон аст. Инҷа ин маросими ашаглон аст. Бисёриҳо мегӯянд, ки дар баҳор мешавад. Баҳор худаш вай дорад, метавонад ки баъзе вақт хушсолӣ биёяд. Ин корам кардан мумкин аст, вале дар тобистон ин бештар. Аз назари он чизе ки ман пажӯҳише ки анҷом додам, вай мекарданд, на танҳо об талаб мекарданд, балки як нишонаи барҷастае буд дар ҳамин маросиме, ки мардум ба ҳамдигар об мепӯшиданд ва ба ҳамон хосае ки вай карда буданд, ба он об мепошиданд. Шояд дар баҳор ҳам буд, вале бо иллати кабиса накардани моҳҳо баъзе вақт мешуд, ки аз сабаби кабиса намекарданд, моҳҳо ҷоҳошонро тағйир медоданд. Масалан, баъзе вақт Наврӯз дар тобистон омадааст, ин таърихномаҳо ишора шудааст, ва ҳатто Наврӯз ҳамон моҳе ба баробари шабу рӯзи тирамоҳӣ рост омадааст, ба Меҳргон рост омадааст. Дар адабиёти мо хеле зиёд аст дар бораи тир. Масалан, шоирон хеле зиёд гуфтаанд дар бораи тир. Масалан, ай нигори тир боло рӯзи тир, хези ҷоми бода деҳ бар лаҳни зер. Яъне онҷо бисёр омодагиҳо зиёд буд ва аслан ҳаводиси табиӣ, чуне ки ман гуфтам, офтоб дар нуқтаи баландтарин аст ва ҳам дигар чизе ки ҳам Умари Хайём мегӯяд ва дигар шахсиятҳои бузург мегӯянд, ин аст, ки дар моҳи тир ин оғози дарави ҷаву ғалладон аст. Дар тасаввуроти баъзе манотиқи Тоҷикистон то ба имрӯз боварҳо дар бораи эзаду тундару чароғак ва борон бо номи қамбар, дар баъзе ҷойҳои дигар бо номи бобоқилдир боқӣ мондаанд, ки бешак идомаи омиёнаи асотири ниёгони мо дар бораи эзади борон тир мебошанд. Аз рӯи ҳисобе ки мо кардем, имсол дар Тоҷикистон аслан ки моҳи июл аввалаш шурӯъ мешавад. Агар ба ҳисоби мардумии тоҷик қабул кунем, дуруст аст, ки 1 июл мешавад, барои он ки офтоб ист ё офтоб дар офтобулбуруҷ дар мардуми тоҷик 18-19 июн қайд карда мешуд. Як хосиятҳои бисёр аҷоиб дорад. Ҳамин шабу рӯз ба мин баъд коридани ҳеҷ чиз мумкин нест дигар, барои он ки офтоб буруҷ аст. Ва ҳатто мегӯянд, ман ки бо мардуми зиёд сару кор доштам, аз онҳо бисёр пурсонӣ мекардам, мегӯянд, ки ҳамин лаҳзаҳои офтоб ист, ҳатто санг мисли мум мешавад як лаҳза. Ва ҳикоя ҳам мекунанд, ки як бобои давлат вақте барои намоиш додани қудрати ҳамин офтоб ист ё ҳамун кордро ба санг мехалад ва соли дигар дар ҳамон лаҳзаҳо бармегирад, ба хотири он ки як ҳодисаи бисёр бузург дар кайҳон дучор мешавад. Дар давраҳои қадим мардумони манотиқи гуногуни тоҷикнишин барои даъвати борон ба қамбар муроҷиат карда, ҳар гуна маросиму амалҳоеро барпо мекарданд, ки имрӯзҳо баъзеашон ба сурати бозиҳои бачагона боқӣ мондаанд. Дар муқоиса ба ҷашнҳои Наврӯзу Меҳргон дар бораи Тиргон дар сарчашмаҳо маълумоти камтар зикр шудааст. Тақрибан пас аз асрҳои 14-15 роҷеъ ба баргузории Тиргон дар китобҳои таърихию адабӣ хабаре нест. Расму оинҳое ки дар байни мардум ривоҷ ёфтанд, ба куллӣ аз байн намераванд ва маъмулан бо тақозои макону замон, идеология ва сиёсати давлатӣ таҳаввул меёбанд ва унсурҳояшон каму зиёд мегарданд. Оиди пайдоиши Тиргон дар сарчашмаҳои таърихию адабӣ, аз он ҷумла Авасто, Шоҳнома, асарҳои Берунӣ ва дигарҳо, андешаҳо, фикру ақидаҳои мухталиф мавҷуданд. Аз онҳо бармеояд, ки ҷашни Тиргон ин бахшида ба пирӯзии худои борон ба деви хушксолӣ Апаоша баргузор гардидааст. Дар дигар сарчашма меояд, ки он дар фасли тобистон аз ҳама ситораҳӣ равшантар, тиштар мебарояд, ё ин ки суҳал мегӯянд, ба он бахшида шудааст. Ё дар дигар сарчашма омадааст, ки Тиргон вобаста ба рӯзи бузургдошти нависандагон ташкил шудааст. Лекин боз як фикри бисёр васеъ ҳаст ба ораши камонвар, ки бо як ватандӯстӣ, паҳлавонии худ тири камони худро партофта, сарҳади Эрону Тӯронро муайян карда, ҷангро ба итмом расондааст, бахшида шудааст. Тиргон яке аз ҷашнҳои хеле мӯътабар, саид ва ҷашне аст, ки аз аҳди ниёгон то ба имрӯз миёни мардум маҳбубияти хоса дорад. Барои чӣ? Барои он ки ҷашни Тиргон дар қатори Меҳргон, Наврӯз, Сада аз ниёгони мо ба мерос боқӣ гузоштаанд. Яъне Тиргон дар адабиётҳои илмӣ ҳарчанд ки маълумот хеле кам аст, бо вуҷуди он дар адабиётҳое ки аз асрҳои 15, 16 то ба имрӯз ба мо боқӣ монданд, аз ҷумлаи асарҳои Абурайҳон Берунӣ, асарҳои Абуалӣ ибни Сино, асарҳои Ҷузҷонӣ ва дигар асарҳое ки олимон ва муаррихон дар бораи ҳодисаҳои табиат, дар бораи тағйирёбии иқлим, дар бораи ситораҳо ва обу замин маълумот доданд, дар ин ҷо дар бораи Тиргон ҳамчун ҷашни об ҳарф заданд ва андешаҳои худро гуфтанд. Аз андешаҳои Ҷузҷонӣ, билхоса Абурайҳон Берунӣ бармеояд, ки Тиргон дар аҳди ниёгон, бахусус дар Эрони бостон, маъруфият дошт. Ашагулон яке аз анъанаҳои ҷашни Тиргон аст, ки то кунун дар байни мардуми тоҷик маъмулу машҳур аст. Ин маросим дар вақти камбориш омадани фасли сол аз тарафи мардум бо шодию сурур ташкил карда мешавад. Таомҳо ва гандуму лӯбиёдонагиҳо омода карда, таомҳо аз гандуму лӯбиёдонагиҳо омода карда, сипас обпошӣ мекарданд. Аз ҷиҳати кишоварзон гирим агар, ҷашни Тиргон ин ба фасли тобистон, ба расиши гандум, ба расиши меваҷотҳои зудрас вобаста буда, дар ин айём вақте ки дар аввал дар замонҳои гузашта система ё ки низоми обёридиҳӣ набуд, баъди гарави гандум деҳқонон ҳаракат мекарданд кишти ангорӣ ё такрориро гузаронанд. Аксар вақт борон намешуд, онҳо асосан ба борон такя мекарданд. Бинобар ҳамин онҳо ба фариштаи борон Тиштар муроҷиат мекарданд, хоҳиш мекарданд, ки борон шавад, об шавад. Барои ҳамин дар минтақаҳои тоҷикнишини мамлакатҳои Осиёи Марказӣ то ҳоло ин расми оёни онҳо обталабӣ ба монанди Ашагулон, Сусхотун, Чиллахотун то ҳоло мо мушоҳида карда метавонем. Аз ин маълум мешавад, ки халқи тоҷик аз аввал обро як чизи муқаддаси ҳаёт шуморида, онҳо саҷда мекарданд. Бинобар ҳамин дар халқ то ҳоло ҳаст, ки обу ҳаёт. Аз ин мебарояд, ки пешниҳоди Пешвои миллати мо оиди бо оби нӯшокиворӣ умуман об таъмин кардани тамоми дунё, ҳифзи пиряхҳо ин яке аз идомаҳои ҳамин ниёгони мо мебошад. Ҷашни Ашаглон, Ашаглони ростина, оста биҷунбун остина, яъне об кадом хуш шуд, як бор биҷунбун остина, яъне ки мардум маъракаи Ошаглон мекарданд ва дар кӯча баромада, дар деҳа баромада, оно ҷавоно дар болои бомҳо, бомгӯшаҳо мебаромаданд, дар болои дарахтон мебаромаданд ва дар ҳамун ҷа Ашаглон, яъне либосҳои хоса аз бар карда ба осмон муроҷиат мекарданд, ки об алафам хушк шудааст, як бор бирезун остина, як бор биҷунбун остина, ки об рез, яъне ки боронро даъват мекарданд. Бисёри вақт ҳамун тибқи ҳамун нигоштаҳои аҷдодон дар маросими Ашаглон борон ба амал меомад, яъне мардум борон ба амал меомад ва мардум аз хушксолӣ мераҳиданд, гандум фаровонӣ мешуд. Баъде ки фаровонӣ мешуд, баъде ки об меомаду боронгарӣ мешуд, мардум ба пухтани хӯрокҳои миллӣ, ба он аз гулу гиёҳ, аз алафҳое ки мерӯиданд, ба онҳо шурӯъ мекарданд. Яъне ки як хайру баракат, як фазои идона ба амал меомад. Тиргон боиси он мегашт, ки хонадони мардум фаровонӣ шавад. Дар хонадони мардум гандум ки мерӯиду, масалан, ҷаву наску нахуту сарвату чи лӯбиёгиву мана он кишоварзӣ. Барои ҳамин ҷашни кишоварзон мегӯянд ина, барое ки дар ҳамин айём тамоми ҳосилғундорӣ аст ва мавриде аст, ки мардум ба пухту паз машғул мешавад ва кишоварзон аз ҳамада зиёдтар кишоварзон дар ҳамин шабу рӯз қувваи зиёд мегирифтанд, дар ҳамин шабу рӯз файзу баракат ба онҳо меомад. Дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат ҳукумати ҷумҳурӣ ба эҳёи ҷашнҳои миллӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, насли ҷавонро аз ҷавҳари чунин ҷашнҳои миллию мардумӣ ошно месозад. Ҳамзамон дар боғҳои фарҳангию фароғатӣ маросими бошукӯҳи таҷлили ҷашни Тиргон роҳандозӣ карда мешавад, ки нишонаи сарҷамъӣ, фаровонии ҳосили марди деҳқон ва инчунин роҳандозӣ намудани анъанаҳои Тиргон аз ҷониби мардум ба роҳ монда мешавад. Қобили зикр аст, ки бо ташаббуси президенти мамлакат, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамаи ҷашнҳои миллии мо эҳё гардиданд ва ҳоло бо як шукӯҳу шаҳомат дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ баргузор мегардад. Тиргон дар радифи ҷашни Сада, Наврӯз ва Меҳргон яке аз ҷашнҳои қадимтарини бостонии миллии мо мебошад, ки аз ниёгони мо ба мо мерос мондааст. Ана ба наздики ин ҷашн дар пойтахти мо бо шаҳомат мегузарад ва ин албатта чӣ аст? Ин маърифии маданияти мо, оинҳои расми оинҳои мо ба ҷаҳониён. Ҷаҳониён бояд донанд, ки мардуми мо мардуми фарҳангдӯст, тамаддунофар буда, ин хел ҷашнҳои бузург доранд. Албатта ҳамаи ҷашнҳо беҳуда не, бо як мақсаду мароми муайян, ҳадафи муайян, яъне ҷамъ овардани мардум барои иҷрои корҳои пешомада ва албатта беҳтар кардани, зиёд кардани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, беҳтар кардани таъмини амнияти озуқавории мамлакат равона карда шудааст. Хушбахтона дар замони истиқлолият бо иқдомҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки дар ҷиҳати гиромидошти об, сарватҳои табиӣ, пиряхҳо тадбирҳои зиёди амалӣ мешаванд. Бинед, ки даҳсолаи амал об барои ҳаёт, нақшаҳое ки аз ҷониби пешвои муаззами миллат дар Созмони Милали Муттаҳид таҳризӣ гардиданд ва имрӯз бинед, ки аз тамоми дунё ҷиҳати гиромидошти пиряхҳо дар Тоҷикистон Конграи умумии ҷаҳонӣ ҳифзи пиряхҳо доир гардид ва дар Тоҷикистони мо имрӯз ман ҳамин масъалаи об, ки дар Тиргон ба амал омадааст, маҳз дар замони истиқлолият аз ҷониби сарвари давлат ин анъана аз нав эҳё гардид ва ман гумон мекунам, ки анъанаҳое ки аз гузаштагони мо то ба имрӯз ба мисли ҳамин ҷашни хеле бузургу мӯътабари Тиргон барои насли оянда, барои ҷавонон хеле муҳим аст, чунки Мо бояд ки ҷавонони худро дар рӯҳияи дӯст доштан, қадр кардани он анъанаҳои гузаштагон мо бояд тарбия кунем. Дар ҷашнҳои миллию мардумии мо хӯрокҳои махсус чун суманак ва нашоиста омода карда мешавад, ки суманак хоси Наврӯз аст, ки аз гандуме, ки соли қабл мардум рониданд, омода мекунанд ва рамзи Наврӯз маҳсуб мешавад. Аммо нашоиста аз ҳосили нави гандум омода карда мешавад, ки воқеан тамъу маззаи лазиз дорад. Хуб, дигар чизе, ки ба ин ид вобаста аст, ин ғизои ин моҳ ид аст. Ғизои ин ид шумо бор тасаввур кунед, мо аз гандуми кӯҳна суманак мегирем, шираи суманака мегирем. Вақте гандуми нав шуд, хоси ин ғизо нашоиста аст ё нишаста аст. Мардум ҳамин гандуми нав шудагиро дар зарфҳо тар мекунанд, мешӯянд, обаша мепартоянд, дуюмбора мешӯянд, мемонанд дар даруни об 8 рӯз меистад. Ва гандум ки дам кард, баъд оно бо дастонашон хеле хуб соиш медиҳанд, баргу бори ӯро мепартоянд ва об бо ҳамон боқимондаи таҳшин мешавад, моддаи сафеди оҳар мешавад. Оби онро мерезанду дар халтаҳо мегиранд, мешавад нашоиста ё ки нишаста мегӯянд, ё ки дар таги об ки мешинанд, онро мегӯянд нишаста. Хеле сафеди баланд ранг дорад. Вақте ки мегиранд, аз он ҳар саҳар барои тифлон ва барои беморон аз он ғизо омода мекунанд, ки ба одам қувват меафзояд, як мисли ҳамин суманаки наврӯзӣ, ва дигар ки аз рӯи миҷозаш ба ҳеҷ кас зиён надорад, на ба кӯдак, на ба калон, на ба касал, на ба миҷозгар, на фишорро баланд мекунад, на ягон чизи дигар. Яъне ин хосиятҳое ҳастанд, ки дар мардуми мо монданд. Яъне мо беҳуда ба Тиргон таваҷҷӯҳ накардем. Нишонаҳое буданд ва ҳастанд, ки то имрӯз аз мавҷудияти Тиргон дар миёни мардуми мо ишораҳо ва намунаҳои устувор дорад. Воқеан мардуми тоҷик дар баргузор кардани ҷашнҳои миллию мардумӣ таҷрибаи бой дорад ва дар маҳфилҳо ва ҷашнҳо меҳвари асосии шодию сурур ва баргузор кардани анъанаҳои ҷашн мавқеи хоса дорад. Ин ба ҳамоиҳо нишонаи ваҳдату сарҷамъӣ, оромию субот, пешрафту шукуфоӣ маҳсуб мешавад, ки ин ҳама аз соҳибистиқлолии мамлакат ва ваҳдати сартосарӣ дарак медиҳад.